барои чӣ деҳқонбача худатонро муаррифӣ кардед? Чӣ сабаба ин масалан намешуд аст шумо худатон дар мобайни ҷомеа дигар хел ҳис мекунед? худро дар мобайни ҷомеа албатта дигар хел ҳис мекунам. мо эҷа но ҳаст. Но чия нош? бояд набошад. Амали мо ҳақиқат аст. Дурӯғ нест албатта. Чун ман фаҳмидам ки баъзан картинкаҳои шумо месозед мемонед ки масалан акун картинкаҳо ба хотири аст ки мо мардума ҷалб кунем. Ӯ ҳақиқат нестай ку? Дуруст аст Фаррухҷон, мардуми мо китоба аз рӯи аблошка баҳо мекунад. Дар канали деҳқонбачатон сухан мекунед? Албатта ки кам-кам суханам мекунем. Сухан дар бораи худатон мекунед? Дар бораи маълумоти яна чорупарварӣ, гап дар бораи тавсияҳотон миннатдорӣ мекунанд. Тавсияҳо ва пешниҳодҳое ки мо мекунем, вақте ки мо бо номи деҳқонбача баромад мекардем, касе ки мепурсид чия номи каналат, вақти деҳқонбача мегуфтем, механдидам. Ба ин умри кӯтоҳ Фаррухҷон, мо ду фарзанди худро ба дасти худмон ба хок супоридагем. яъне ки шумо ду лаҳзаи ғамгинӣ доред? акун лаҳзаҳо зиёд аст. Мард бар ин гап занед. ҳозир ман мебинам ки дар чашматон қариб ки ашк пайдо шуд. Мард бар ин гап занед. вақте ки фарзандатонро аз даст додед, вақте ки рафиқатонро аз даст додед, кадомаш сангинтарин лаҳза? дурӯғ аст ки ҳардуш баробар аст. барои чӣ дар Москва шуморо дастгирӣ накардам? баъди ин сабр кунед. баъди ин дар кардам, баъди 6 моҳи азоби дар Русия кашида, баъдан зиндаги мо чихеле ки гуфтам дар сатҳи паст буд, кам бизоҳат. аз шумо барои чӣ падаратон накардан ҳамина ҷавоб диҳед? намехоҳед чизе дар дилатон намехоҳед гуфтан? падари ман саволва намегурезем. падаратон барои чӣ накардан? як гапатон муқобили дигар гапатон рафта мо дар шуда. оила сарҷамем, мо коллектива дар назар дорем ки сарҷам бошем. зиндагиро оғоз кардем Фаррухҷон аз синфи 7 будан. 14 сола. аз 14 сола будан. шумо вақте ки масалан дар мобайни ҷомеа набудед, худатонро нороҳат ҳис намекардед? Фаррухҷон бисёр кунҷкоҳӣ бадам кади мегед. ҳамин вақте ки нигоҳ кунед, ҳамин вақте ки мекашед шумо, ман замонҳое ки ҳамин нафас чуқур кашида мешавад, ягон бор гуфтан ки пул рӯй кун? не падарам то ҳол аз ман пул пурсидагӣ нест. зи сад дарёи бетуғён як дарё диле бе ҳаст. зи сад марде ки чиркиндил бувад мушти гиле бе ҳаст. аз он олим ки умри лофату аз он наёяд кор, дуруст охир ки як қобил зи сад ноқобиле бе ҳаст. дуруди зиёд тамошобинони шабакаи мо тасмим гирифтем ки дар тӯли як моҳ як маротиба ё ду маротиба ё зиёда аз ин ба як нафари суҳбат кунем ки дар зиндагӣ дар як муддати кӯтоҳ ё дар як муддати зиёд каме ҳам тағйир ёфтааст. яъне ки барномаи мо ном дорад моҷарои зиндагӣ. хушомадед. барномаи аввал аст. дар паҳлӯи ман қарор дорад Зуҳурбек бо тахаллуси деҳқонбача. хушомадед. пеш аз ҳама чӣ гуфтанӣ доред барои бинандагон? сараввал саломи худро ба якояки шумо бинандагони сомонаи Фаррухи Неъмат, инчунин бинандагони шабакаи ютуб мерасонам. саломи мара қабул кунед дӯстон ва тамошои хуб хоҳонем. ташаккури зиёд. саломат бошед. барои даъвататон Фаррухҷон. зинда бошед Зуҳурбек. мегӯянд ки ҳар як кор пеш аз оне ки масалан оғоз кунӣ, бояд дилу ниятат соф бошад ба ҳамон кор. акнун мехостам ки дар ҳамин ҷо дар овони оғози барномаи мо шумо барои бинандагон як маслиҳати хуб диҳед. барои бинандагон маслиҳат дар кадом самт бошад? новобаста. бигзор маслиҳати мо барои ҷавонон бошад, зеро мо
фикр мекунам ҳуқуқи барои калонсолон маслиҳат доданро надорем. ҷавонон ки аксарияти ёзи оилаҳоро мебинем пароканда ҳастанд, барои хонадоршавӣ чӣ ҷавонон, ҷавонписарон бошад, чӣ ҷавондухтарон, маслиҳати ин ки пеш аз хонадоршавӣ ҳадди ақал як моҳ бо якдигар гуфтугӯ дошта бошанд. акнун ҷавонони мо шояд гуфтугӯро дар мулоқот ба қавли хичон мулоқот бифаҳманд, лек барои якдигара омӯхтан гуфтугӯ дошта бошанд. баъд як чизи дигар ки аксарияти ҷавонои мо зана барои модар интихоб мекунанд, барои падар. ман фикр мекунам ин хатои бузург аст. чӣ зангир бошад, чӣ шукун, ҳама барои худшон интихоб кунанд. чӣ ба барои падар не ва барои модар не, барои худ. ҳоло мебахшен агар ки бармегардем мо гӯем ки ҷавонон якдигарро бибинанд, якдигаршона калоно баъзан нафараш агар бифаҳманд айхона бароварда сират мекунанд ки ту чӣ тасвия дода истоди. Не, аку дар ин ҷо ба хоҳиши калонтарон, ба хоҳиш волидоин шаваду савол додед ки чӣ ба хотири худшон, ба хотири оне ки аксарияти ҷавоное ки пароканда мешаванд баъди гузаштани падар ё модаре ки ҳамсар интихоб кардай барои фарзандаш ё ки домода интихоб кардай, баъди фавти онҳо оила пароканда мешавад. вақте ки ҷавоно якдигара дида интихоб мекунанд махсус барои худшон, мо медонем ки келин ё домод ҳеҷ маҳал калонтаронро ҳуқуқшонро поймол намекунанд. медонанд қадри якдигара, лек дар интихоб махсус худи ҷавонон интихоб кунанд. худи ҷавонон. ташаккури зиёд зуҳурбек. саломат бошед. ташаккури зиёд. локин ҳар як кас дар зиндагӣ як шиор дорад. шумо ягон шиор доред? шиори мо ҳамин аст Фарохҷон ки фақат дар зиндагӣ сарҷам будам. сарҷам бошед. чӣ ба дар зиндагӣ шумо аз танҳоӣ танқисӣ кашидагиед? аз танҳоӣ гӯем танқисиам кашидем, инам дуруст аст. боз не, ҳарду. не ё иллан лази гап занед. аку зиндагии мо омехтае Фарохҷон. чӣ хел омехтаен зиндагии шумо? омехтагиш ҳисоби чӣ аст? омехтагиш аз ҳисоби ки мо бениҳоят зиндагии мо дар сатҳи поён буд, гӯем мешавад. ина аксарияти ҷавонон поён яъне камбизоатӣ. камбизоатӣ, албатта ки камбизоатӣ ва байни ҷомеа да набудем, аз ҷомеа дур будем. хуб, байни ҷомеа гуфта кия дар назар доред шумо? ҷомеа буда ман фикр мекунам дар ҳамин шабу рӯз дар ҳама ҷо будан лозим аст барои инсоне ки хуба аз бад дарк мекунад. гӯш кунед, шумо вақто ки масалан дар мобайни ҷомеа набудед, худатонро нороҳат ҳис намекардед? албатта ки нороҳат ҳис мекардем. ҳамун ҳолатҳои танҳоӣ мо буд. вақте ки дар ҷомеа дохил шудем, баъдан фаҳмидем ки бояд бо ҷомеа бошем. шумо ҳамин якбора рафтед ҷомеа ба дохил шудед, гуфтед ҷомеа шудем? не, майда хеле охи майда. яъне ки инҷа ду роҳ ҳаст. яке роҳи номус, яке роҳи ғайри номус аст. шумо роҳи номусро интихоб кардед албатта. акнун роҳи номусо дар ин ҷо падарам як шиор дорад ки мардбача 1 сол азоб мекаша, номард ҳар сол. ин шиори падари мо аст. мо амина пеша гирифта зиндагиро оғоз кардем Фарохҷон аз синфи 7 будан. 14 сола. аз 14 сола будан. Фарохҷон бисёр кунҷковӣ бадам кардӣ. мегед ҳамин вақте ки нигоҳ кунед, ҳамин вақте ки мекашед шумо
ман замонҳое ки ҳамин нафас чуқур кашида мешавад, модарам баъзан вақт мекашад ё падарам мекашад, ман ҳатман медонам ки дар оила проблема ё хоҳарам проблема дорад ё додарам проблема дорад ё ягон мушкилот ҳаст. Шумо барои чи оҳи чуқур мекашед? Фаррухҷон, дар зиндагии мо мушкилиёт зиёд буд. Ба ин хотир чӣ хеле ки шумо медонед, ман як мушкилиашро гӯё ки масалан барои мо масалан ҳамчун як дарс бошад, як мушкилиашро чӣ хеле ки худи шумо медонед, тамоми мушкилиҳои зиндагиро ман танҳо ба души худ гирифтагӣ, танҳо паси сар кардагӣ. барои чи падаратон накардан? Савол ба меом мебиёд. Дар оила танҳоед? Не, дар оила мо шукр сарҷамем. ҳозир гуфтед ки дар сарҷамӣ набудан гуфтед, ҳозир бо мегӯед сарҷамем. Як гапатон муқобили дигар гапатон рафта. Мо дар оила сарҷамем, мо коллектива дар назар дорем ки сарҷам бошед. ёру рафиқи хуб интихоб кунед, сарҷамӣ берна. Савол ба намегурезем. Падаратон барои чӣ накардан? ман фикр мекунам Фаррухҷон, шояд ба баъзе падаро вазнин расад. аксар падарои мо гӯем ки хеле бубинед ки падарои моро дар вақтш ҳама чиз тайёр буд барои онҳо. чӣ хел тайёр буд? меҳнат намекардан? Не, меҳнате ки ҳозир ҷавонҳо мекунанд, албатта ки падарои мо намекарданд. шумо барои чи падаратон накардан? ҳамина ҷавоб диҳед. Намехоҳед чизе дар дилатон намехоҳед гуфтан? Падари ман Фаррухҷон, чизе ки мо қудрат дорем имрӯз мекунем, шояд наметавонистанд. ин вали падари ман шумо на хеле гап зане ки масалан падари ман инвалид. лекин як чизро аз ёдатон наброред. баъзан нафарҳое ки системаи маъюбӣ ба онҳо ҷойгир ҳастай, космос ба зиндагӣ карда истодаанд. ин баҳона буданам наметавонад. нерӯи зеҳнӣ ай ҳама чӣ боло ҳаст. ман то андозае медонам падари шумо почаашон, лекин ақлашон солим аст. лекин гӯш кунед, не гӯш кунед, инҷа як гап гуфтем. падаратон мегӯянд ки мардбача 1 сол азоб мекашад, номард 100 сол ҳар сол. дар кадом ҳолат ҳамин гапа мегуфтанд шумо? да медаромадан хонада хобен, меомадан ки кор буд нашудааст, ягон маслиҳати дуруст, ягон роҳи дуруст, масалан ягон роҳе ки масалан 100 сол азоб накашӣ, байни 1 моҳ ба ҳама мақсадҳо наздик шавӣ, шуморо гуфтагӣ ҳастанд? хомӯшӣ аломати розигист ки нест. чанд сола шуде? 32. чанд солагитон ба ҳис кардед ки инсонед? гуфтам ку. дар мобайни ҷомеаам гуфтед? нагуфтед? чанд солагитон? нагуфтам. баъди хатми мактаби мона буд. хуб 18 уҷа 18 солагитон ҳис кардед ки инсонед? бале. дар мобайни ҷомеа даромадед, проблеми ҷомеа ҳал кардан уҷа метонистед, дар мобайни ҳамсинфо масалан пул мепартофтед, саёҳат мерафтед. чӣ хел исбот кардед ки шумо масалан инсон ҳастед? зангтон мезананд, мегӯтанд ки Зӯрбек дар куҷои мушкилӣ дорем? оҳо ай куҷо? значи ҳозирам ба ҷои даркорӣ расидантона гап занед. биёед аз нол оғоз мекунем. нол яъне чӣ хел? зиндагии мо чӣ хеле ки гуфтам дар сатҳи паст буд, камбизоҳат. аз байни анамуд ҷомеа мо танқисӣ мекашидем, ба он хотире ки дохил шавем уровни мо уровни, бале, мо уровни онҳо набудем. як. дуюм ин ки ман вақте ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтам. куҷо муҳоҷирати меҳнатӣ рафтед? ба Русия куҷо мерем мо дига? ҳама тараф рафтан муҳоҷирати меҳнатӣ? на ба мардуми мо ба фикрам ки осонтар шудааст. хуб ё ба Русия рафтем? ба Русия рафтем. соли 2009 буд. он замон 27 декабр рафтем. соли нав мешавад. ҳамон замон соли 2010 вақте ки соли 2010 шуд, кризиси вазнин дар Русия буд. 6 моҳ азоб кашидем. азоб яъне чӣ? азоб на ҷои кор буд, на тамоми мушкилиёт. шумо агар нафаре ки дар корӣ будед,
حس کردید که انسانید، حس کردید که پرابلم حل کردن میتوانید. برای چی در مسکو شما را دستگیری نکردن؟ بعد این صبر کنید. بعد این در کردم، بعد 6 ماه عذابی در روسیه کشیده، بعداً در کردم که انسان باید که خودش انسان باید خودش. خوب گوش کنید. شما در روسیه گوش نموندید؟ البته گوش نموندید. چی با کار نکردید؟ نمیدونید؟ کار نبود. بچه همه طرف مردم رفته کار میکنن. اون زمان کسی که در روسیه بود میدونم سال چند؟ سال 2010. حتما نفرایی که سال 2009 در روسیه بودین حتما در کامنتاری نویسین که کدام حالت بود. اکنون شاید بودن بچه‌ای که شاهانه زندگی میکردن که محیطی که ما بودیم همه در وزن. چند نفر بودی؟ زیاده از 20 نفر بود. 20 نفر همه گشنه. همه به جای کار. وقتی که بهار شد 6 ماه چیکار کردین؟ شما چخیل زندگی کردین؟ هیچی نخوردین، سر نشستین، بیرون نبرآمدین، لباس نخریدین، خونه پول روی نکردین. چخیل بود؟ شما میگید در سطح کمبیزاتی بودین، رفتین با ایجی کمبیزاتی بالای کمبیزاتی شد. نه اکنون با پول خودتون رفته یا قرض کردین؟ اون اولاد فروخ جان دیگر سوال جواب گوش کن. با پول خودتون رفته یا قرض کردین؟ البته که با پول خودم اون زمان دیگر ما کمبیزاتی هیچ نمیکردم، زیرا گفتم که از صفر 7 بودم از زندگی را آغاز کردم، صاحب زندگی بودم. فقط در اونجا تنهایی را حس میکردم. در کجا؟ در روسیه. خب پدر این طرف زنگ میزدن؟ البته دیر یک هفته یک بار زنگ میزدن، از حال ما با خبر. چی میگفتن؟ دروغ میگفتی؟ البته چی دروغ میگفتن؟ خوردنی سوز است، جای کار میشود، اینا اویلی کمیتیان. یگان بار گفتن که پول روی کن؟ نه پدرم تا حال از من پول پرسیدگی نیست. تا حال پول پرسیدگی نیست. کار میکنن خودشون؟ البته کار میکنند. وقتی که ما بزرگ شدیم زندگی را با عهده گرفتیم، البته که زندگی خچون با عهده خچونن، لیک در خاک زندگی پستی و بلندی ها دارد. ما همراه میشیم. اوای نبریم. مقصدی ما بوده در مهاجرت در این جنگل دا بودین. چه خیلی شد گفتین؟ یک شام بود، شام هم گذشتگی تاریک بود. خب وقتی تلفن میشود پدرم زنگ میزنه، ما در داخل جنگل رفته استیم. بچه‌ای که در روسیه هستن همه میدونن، اما برگ و چرگ ریختگی چوچخس بهار نیمه بود. خب اما شرخ پرخ کرده رفته استیم. وقتی در تلفن گپ میزنم بچه‌م گفت چی شرخ پرخه؟ گفتم که در رای تراس رفته استیم، آواز ریگ. تراس برای گان در روسیه. خب در تراس رفته استیم. این دروغی استوسی تو بودن یا این دروغی وزنم بود؟ وزنی بسیار بود. خب که گفتم در روسیه ببینید از اون کشیدگی. خب آواز ریگ شبین. آواز شبین بود. با این فکر کردم که تسکین کردم پدر ما گذاشتیم رفت، لیک من در شبی تار در این جنگل بودم. برای چیکار میکنید در این جنگل شما؟ راه میرفتیم. از راه میرفتید پول تو میدادن؟ نه چی؟ از کار برآمدیم. کار پیدا کردید که این آخری کار است. بهار گفتم که بهار شد کار پیدا شد. البته که کار پیدا شد. بهار بود. چند کیلومتر پیاده میرفتید می اومدید؟ 10 کیلومتر. 20 تو دابرات نه 20 کیلومتر میشد. بله. از این عذابو حالتی بود که در همین جای خوابمون میچکید، تر میشد. بارون میزن میچکید. بارون وقتی بارون زمستون برف؟ نه زمستون همه یخ بود. یخ پچکه نمیمونده نخونه؟ پچکه سویتی بود. سویتی ما جایش میشید که 2 سوتکه میمورد. این خیلی عذابو بود. 5 تا 6 تا کوپر پیچیدگی خوب رفتگی هم. کسلی نشده؟ شدم. چی کسلی؟ خنکی تبابت کرد؟ تاثیر کرد. بله اومدم بعدا توبت کردیم. انا خنکی ها بود میچکید. در زمستون جای خوابی ما خیلی بچه‌ای که بودن همش میدونند همه در عذاب بود. یک مدانه دیوانی که ما خواب بودیم بیرا میکردیم، برای دیوان تنه دیوال یخ داشت، درونی خونه یخ داشت. من با همین خاطر دوی میگم که غریب اختونه احتیاط کنین، از آبی غریبی را مودیدگیم. خیلی که بعضیش هسته که در حال زنگ میزنه پدر جای خیل جای شده که ما گریستم که پولی بلیت بچه های همونجا را پولی بلیت ما را بتین، من خونه میرم. در خونه ذخیره داشتم ای دوره طلبگیم
кору фаъолиятам чӣ мудоме ки захира доште пул доште барои чӣ москва рафтӣ аку асос намефурад ин саволо не асос ҳамин бачаҳои мо ҳамун замони мо касе ки мактаба хатм мекард муд будан як муд мактаба хатм мекард аз аблава мегирехтан аблава ё мешуд ҳолатое ки мерафтан россия кор мекардан меомадан як мошин мехаридан мусиқии баланд ё як мағоза ё як мо замонҳо масалан як DVD як диск як чизе нағз мегирифтан шумо ҳавастон мебурд не ин чизо набудам ҳақиқати гап ин ки мо аз ҳамун аблава аз хизмат кардагӣ ҳасте то ҷои ман медонам ма ростӣ вақте ки дар русия рафтам дилам кашид ки мерам ба ватан хизмат мекунам ҷои шид ки мегиристам ки агар ами самолот фуромадам хоки ватана буса мекунам хеле ҳолатҳо бисёр буд мерам хизмат мекунам лекин анаму азобу анаму хунукиё ба тамоми ҷои мо таъсир кард мо вақте омадем дигар барои хизмат набудем моро қабул накарданд ба пои худ рафтед қабул накарданд хизмат накардед хол дар хона худатон як часки шудагӣ ҳастед соҳиби се фарзанд генерал визвод зинда бошед дуруст аст вақте ки як муҳити заиф ба шумо қарор мегиред фаромӯш накунед ки заиф мешед зиёда аз 20 нафар ҷои кор нест ҳамин аст дар кадом муҳите набошед шумо ҳамон хел мешавед барои ҳавай ай муҳит вобастагӣ дорад мехоҳед муҳити беруна тағйир диҳед муҳити дохила яъне ки оилатонро аввал тағйир диҳед хуб мегзарем ба қисмати дигар як лаҳзаи аз ҳама сангинтарини ғамгинии шумо ин муҳоҷиратро бераҳа мемонад дар ҳамин тоҷикистон будатон ай ҳама кӯтоҳ фаҳмо акун ҳамаи то кадом сол гӯем зиндагӣ ғаму диққат бисёр буд дар зиндагӣ лекин шумо гуфтед як лаҳза ин ай ҳама асоситарин ҳамин мағзи ҷон ба ин умри кӯтоҳ фарохҷон мо ду фарзанди худро ба дасти худмон ба хок супоридагием яъне ки шумо ду лаҳзаи ғамгинӣ доред акун лаҳзаҳо зиёд аст лекин аз ҳама лаҳзаҳои вазнин ду фарзанд ай даст додан чанд сола 10 рӯзаву 4 рӯза фарзандои солим мудоме ки солим барои чӣ ай даст додед як бора тақдир ба тақдир мо тан метем сабр кардем иншоалло шумо фаҳмиде ки ай ҳама лаҳзаи вазнинитон ҳамин лаҳза аст ако гуфтестам ку дар зиндагӣ лаҳзаҳои вазнин бисёр буда не ҳамин вазнинтарин лаҳзатон ҳамин лаҳза буд вазнинтарин пеш аз ин дӯсти беҳтарин доштем ки айёми кӯдакиро бо он гузарондем раимҷон ҳамсин аз даст будем акавдодар барои мо буд ки бениҳоят лаҳзаи вазнин буд мард бар ин гап занед ҳозир ман мебинам ки дар чашматон қариб ки ашк пайдо шуд мард бар ин гап занед вақте ки фарзандатонро аз даст додед вақте ки рафиқатонро аз даст додед кадомаш сангинтарин лаҳза буд дурӯғ аст ки ҳардуш баробар аст дуруст аст шумо лака дар кардед мегӯянд ки меҳри падара аз бепадар пурсену меҳри модара аз бемодар аз ҳама зарбае ки болои инсон аввалин шуда меояд он аст ман хиёл мекунам зарбаи аввалине ки дар ҳаёти ман омада буд рафиқ ман даст додам буд ташаккури зиёд барои ҳавай ба ту такя дорам е дӯст ки ту сояи худое беҳуда гуфтагӣ нестам бузургони мо нест ай ҳама шодии асоситарини шумо кадом аст аз ҳама шодии асоситарини ман дар ҳамун рӯзе буд ки ҳамун рӯз рӯзи ғамгинтарин буд боз барои ман аз ҳама рӯзи шодитарин шуд чӣ хеле рӯзе ки фарзанд ду духтарча доштам шукронаш ҳастанд мо писарча интизор будем вақте писарча ба дунё омад писарчаро аз даст додан ин
бадтарин лаҳзаҳо буд. Боз дар он лаҳзаҳо ма як лаҳзаеро дидам ки аз ҳама боз шодтар ма ҳис кардам. чӣ лаҳза буд ин лаҳзае буд ки хандаи падарма дидам, хирсандии падарма дидам. ужас. чӣ хел вақте ки дар оилаи ман мотам аст, падари ман механдад? албатта ки не Фаррухҷон. Ман вақте ки писарчам дар балниса гузашт, болои дастон омадам дар хона даромадам баробар. телефон буд он замон? бале. занг заде ки айдино гузашт? Фаррухҷон, ино биёд кунҷковӣ бад нашавад. бигзор боқиш монад. мефаҳмидаги чизе дар кори шаҳру фаҳмид. боқиш монад. лекин як чиз, барои чӣ деҳқонбача худатонро муаррифӣ кардед? чӣ сабаба ин? масалан намешуд ки масалан зуҳури корчазан, намешуд ки зуҳурбеги масалан мӯи сарпаскун, намешуд ки зуҳурбеги фалону фалону фалон. именно деҳқонбача идея аз куҷо пайдо шуд? чӣ ҳолат дорад ки шумо деҳқонбача номгузорӣ кардед? акун ай вақт шумо кунҷиков ҳастем. барои деҳқонбача интихоб кардан хеле ҷустуҷӯ кардем ки номи канал чӣ шавад. канали чӣ? ютуби? канали ютуби, бале. чӣ хеле ки шумо медонед мардум аз пайи ҳамон чизи номдор медаванд. барои ба урони он чиза расидан хеле заҳматҳо дар кор. барои чӣ ки он одаме ки нома бароварда пеш аз ҳамон нома сохтан аввал фикр кардагия ки чӣ хел бисозам. ӯ аллакай заҳматша кашид, уна сохт. аз пайи он давидан фикр мекунем ки фоида надорад. ба ҳамин хотир мо фикр кардем ки як чизи оддӣ бисозему дар байни мардум машҳур кунем. набуд ами хел канали деҳқонбача? албатта ки набуд. вақте ки мо бо номи деҳқонбача баромад мекардем, касе ки мепурсид чӣ ай номи каналат, вақти деҳқонбача мегуфтем, механдидам. хоб масқаракунон. бубинед шукронаи худо, имрӯз анамо ба номи деҳқонбача аллакай 180,000 обуначиро ҷамъ кардем. подписчик, бале. албатта ки дар ҳар баромад мегӯм ки чун аъзои оилаи худмон медонам, ҳамаямуна ҳурмату эҳтиромшон дорам. 180,000 подписчикам ҷамъ кардан барои як одами оддӣ ин ғайриимкон буд. шумо студия доред? не, албатта. чӣ қати ҷамъ кардед? ба як телефони оддӣ. ҳамин телефонтон қати 180,000 ҷамъ кардед? ҳама кортона худатон мекунед? ҳамаи кора худмон мекунем, ба телефон мекунем. барои кор кардан ягон чи баҳона будан наметавонад. албатта ягон чиз монеъ намешавад. худованд чандин роҳҳоро пеши мо мондагия. фақат мо калақати ақлқати кор кунем, интихоб кунем, ҳамаи мушкилиҳо паси сар мешавад. шумо ҳозир ҳис мекунед ки муваффақ ҳастед? пеш аз оне ки корро оғоз кардем, ман фикр мекардам ки 40-50,000 подписчик шава ма муваффақтарин инсонам. лекин не. боз ҳар як азинае ки мо мебароем дар пеши як мушкилиҳо, як нақшаҳои нав мешавад. не, ман фикр мекунам муваффақ нестам. чӣ хел зангтон намезананд? занг мезананд, суҳбатҳо бисёр аст. холӣ? суҳбатҳои холӣ? не ҳастанд, миннатдорӣ мекунанд. барои чӣ миннатдорӣ? барои суханои хуб, барои ҳамин. шумо дар канали деҳқонбачатон сухан мекунед? албатта ки кам суханам мекунем. сухан дар бораи худатон мекунед? дар бораи маълумоти янаму чорупарварӣ, гап дар бораи тавсияҳотон миннатдорӣ мекунанд? тавсияҳо ва пешниҳодҳое ки мо мекунем, албатта ки пешниҳодам мекунед? бале. ин говро ин хел нахаред, ин хел нахаред, тавсияҳо вуҷуд дорад? асос ман фикр мекунам муваффақшавии мо ин ки ҳақиқат аст. ҳар чизе ки ҳаст дар канали мо ҳақиқат аст. дурӯғ нест албатта. чун ман фаҳмидам ки баъзан картинкаҳои шумо месозед, мемонед ки масалан акун картинкаҳо ба хотире аст ки мо мардума ҷалб кунем. ӯ ҳақиқат нестае ку?
дуруст аст Фаррухҷон, мардуми мо китоба аз рӯи аблошка баҳо метавонанд, лекин дохил шидан дар кор, беҳтарин гап аст. дохил шидан дар кор ки дар дуруни китоб чӣ гап аст. мо барои ҳамон зебо як валвалӣ месозему, баъдан мардум мебинаву дохил мешава, мефаҳмад ки дурунда чӣ гап аст. ҷилди китоб, бале, агар ки дуруст мегӯед фасон бошад, диққат ҷалб кунанд. яъне ки дар иқтисодиёт ҳам борҷома мегӯянд. ҳамин борҷомаи мол диққат ҷалб кунанда дохили ӯ чизе бошад набошад, баъзан нафарҳо ба борҷома, лекин барои одами мефаҳмидагӣ чизи лозимашро аз куҷое набошад пайдо кардан чи метавонад. яъне ки муваффақ нестед озимон, аммо не, фикр мекунам бисёр нақшаҳо дар пеш аст. Худо хоҳад амалӣ мекунед. куҷое меред мешиносанд то? албатта мешиносам, эҳтиром мекунам. биёд хел кунем. ман чандта саволи мушаххас мепурсам, кӯтоҳ. ҳо, не, вале, салом. хуб, мешиносанд то? албатта. хурсанд мешавӣ вақте ки мешиносанд? хурсандӣ ҳам ҳасту. ҳасту не? ҳасту то ҷои даркорӣ. барои чӣ ҷои даркорӣ нест? аз инам боло нақшаҳо аст. нақша мехозед, на? сурат мегиранд қати то? албатта ҳаст. барои чӣ сурат? шумо ягон актёр нестед, шумо ягон сароянда нестед. барои чӣ сурат мегиранд? чӣ гуфтан сурат мегиранд? сурат мегиранд, мегӯянд ки ҳозир мо ба ёро рафиқ мепартом бубинам. деҳқонбача қати суҳбат кардам. агар бе сурат гап занам, шояд бовар намекунанд. намегӯянд ки масалан ки ва моли моро бигӣ, гап зан дар бораи моли мо пешниҳод кун, ин хеле гапҳо намегӯянд? албатта ки ҳаста ҳам вуҷуд дорад. хуб, шумо худатон дар мобайни ҷомеа дигар хел ҳис мекунед? худро дар мобайни ҷомеа албатта дигар хел ҳис мекунам. мо иҷа но ҳаст. но чия нош? бояд набошад ин чиз. аз байн бареташ, проблемае? мебарем. кай? мешавад. соли 2067? не, зудтар мешавад. зудтар мешавад. худатон ҳис кардед ки ҳамин коратон хато аст? албатта. инсон будан муҳим аст. шумо инсони хуб ҳастед, Зуҳурбек. як чизи дигар, ҳама ҷо мегардед. соат чанд мехезед хуб барои коратон? ин мена барои ҳамин деҳқонбача будан то? баъди аз Русия омадан, ма дар ҳамун Русия вақте ки азобо зиёд шуд, нақшаҳо зиёд ҳамунҷа пайдо шуд, ба тиҷорат машғул шудам. аз вақташ ман саат мехезам. соати 3-4 ҷоиш мешавад, соати 1 барои не, баъзан мешавад ки соатро хоб мекунед. нақша қатъи рӯзи душанбе, панҷшанбе нақша дорем. баъди бомба тағйир намеёбад нақшато? мешавад. рӯзи панҷшанбе аксар тағйир меёбад. ягонҷо сафар чӣ таъсир мерасонад? таъсир кор бояд зиёд шавад. ма дар як ҳафта 5 рӯзи корӣ дорем, 2 рӯз оддих. ҳамуна кӯшиш мекунем ки ҳафтаҳое мешавад ки 6 рӯз кор мешавад, 1 рӯз оддих, 1 рӯз дам мегирем. нақша кашидагӣ ҳастин, нақшатона тағйир метиҳед. ҳоло мегӯянд ки нақша одаме ки нақшаша тағйир метиҳад муваффақ намешавад. шумо чӣ қадр тағйир метиҳед? ба манфиат тағйир метиҳем. бибинед ки агар дар ҳамин роҳ нисбати ин нақша фоида бештара, тағйирш метиҳед? бале, ба манфиат. 2 рӯзи дамгирӣ дорем. дамгирӣ яъне чӣ хел? баъди бомдод чӣ хеле ки гуфтем, хоби саҳар бениҳоят ба даркора барои инсон. ҳама вақт не. аз бас ки мо чӣ хеле ки гуфтем, соати 1, 2, 3 шаб мехезем барои корҳои ҷое ки дур сафар мекунем, барвақттар мехезем. ба ҳамин хотир асабам дар кор аст. рӯзи душанбе ҳатман, ҳар душанбе, агар ягон мушкилои зиндагӣ набошад, баъди намози бомдод мо хоб мекунем. барои оила вақт надоред? чӣ гуна барои оила? вақт ҷудо намекунед? вақт ҳаст барои оила, албатта ки мо чӣ хеле успед мекунед. кадом вақте занг занам Зуҳурбек ки ҷодаи воседа, кадом вақте занг занам Қирғанда, занг мезанед душанбеда, сешанбеда. ҳама ин аз рӯи нақша аст. Фаррухҷон, барои оила чӣ хеле ки гуфтем, ҳамаи корои ма ба телефон аст. бо ба замии рӯзое мешавад ки 1 соат 2 соат телефони ма зайнит аст барои кӯдакон. барои оила махсус барои кӯдакҳо дар оҷа каналҳое ҳастанд ки тарбиявиян барои кӯдакҳо
вақт ҷудо мекунем. Телефонто мемонед тамошо мекунед? Албатта аз YouTube мемонем, кӯдако тамошо мекунанд. дар он ҳолатҳо бисёри вақт подписчикҳо баъд менависанд ки телефони моро нагирифтем, бигзор дар ҳаминҷа дарк кунанд. Шумо ҳамин 180,000 бе 1000 таша дар бар мегирем. 179 ҳамаш занг мезан, телефони ҳамиро ҷавоб метен шумо. Ба вақти ёфтагимон албатта ҷавоб метем. ҳайкали шуморо сохтан дар кора. Аёби тило. Саломат бошед. Чӣ тасвия додани аст дар доирае ки масалан дигарҳо муваффақ шаванд? дар доирае ки дигарҳо муваффақ шаванд, албатта ки саҳархезиро ёд бигиранд. Сархезӣ, саҳар хестанро барвақт, ин бениҳоят баракатш зиёд аст. Ман дар зиндагӣ омӯхтам. хиёнат дидаи? Хиёнат хел накашеташ. Ҳо ё не тамом? не. Дуздӣ кардаи? Дуздӣ? Не. Фреб кардаи? Дуздӣ дар ҳаёт идея дуздӣ кардагӣ. Фреб кардаи? Фреб не. Шояд Фарохҷон мо дурӯғ гуфтаед? Не. Ин саволҳо ҳо ё не тамом накабаса. Акун шояд дар онҷа бародарое боша ки дар комментария бинависа ки руша сиё мекуна. Ман бароям и посух доданиям ки тилло барои ҳама тилло буда наметавонад. Чӣ бо? Баъзан одам тиллоро ҳамин хел беичибте ба қадриш намерасад. Мо барои ҳама хуб буда наметавонем. Ма кӯшиш гап аст ки масалан аз ҳамин суҳбатҳое ки ман истифода бурдам, се гап. яке хандаи падару модар, дигаре гуфт ки китоба аз ҷилдаш баҳо метиҳанд. сеюм гапе ки дар ҳамин ҷо ман барои худ гирифтам, ин чи аст? Ман барои ҳама хуб будан наметавонам. Албатта хуб будан наметавонам. Ман то ҷое медонам, то ҷое кӯшиш кардам, касира фиреб накардам. шояд ба дигар воситаҳо рафта расида бошад, ба назди як шахс ки ма шояд фиреб карда бошам, ин ҳолатҳо мешавад. лекин фикр мекунам не, ягон каса фиреб накардам, дурӯғ нагуфтам. дӯстони азиз, каме ҳам боша суҳбат кардем ҳамроҳи Зуҳурбек Дехонбача. агар шумо ягон чи баҳра бурда бошед, миннатдор ҳастем, лекин ягон чизи диққатҷалбкунанда агар ки дошта бошед, ҳатман дар комментария нависед. ман инро меёбам, ҳамроҳаш ҳатман бо суҳбат мекунам. албатта ки аз ҳамаи шумо хоҳиш, он ҳолате ки мо гуфтем ки ҳолати аз ҳама хирсандкунандаи ман дар рӯзи гузаштани писарам буд ки аз ҳама ғамгин будам, дар он ҳолат хирсанди падара дидум. аз ҳамаи шумо хоҳиш ки ина нодуруст нафаҳмед, падари ман беҳтарин инсонай нақшаҳо аст ки ина дар рӯи наво як филми бениҳоят тарбиявӣ мешавад. ки бозӣ мекунад нақш худатон? албатта ки худо. нақши падара ки хай мебинем, бале. ин бениҳоят ман фикр мекунам филми тарбиявӣ ва барои ҷомеаи мо як ибрат мешавад ки ин дар ҳаёт саргузашти худи ман аст. кай мешавад? насиб худо хоҳад нақшада ҳаста. дар нақшаатон ҳар кас нақшаашро худаш медона кадом вақт бояд амалӣ шавад, барое ки нақшаҳо худ вобаста манфиатнокии нақшаам низ ба инобат мегиранд ҳар як фард. ба ин хотир худо ҳофиз, мо ваъда мекунем ки ба шумо дигар чизҳоро пешниҳод кунем, лекин чӣ мехоҳед фаҳмидану чӣ мехоҳед донистан дар комментария нависед. мо ҳаракат мекунем ки дар ҳамин доира кӯшиш кунем инсонҳоеро пайдо кунем ки саволҷавоб кунем. сарбаланд бошед бинандагони азиз, ҳама вақт сарҷам бо шиори Зуҳурбек Дехонбача, сарҷамъӣ аз танҳоӣ бало хезад. як шиори дига дорам байни худмон доим мегӯм, як сарда ду сар хуб аст. як сарва ду сар хуб аст, лекин аз ду сарва бесарӣ хуб аст. зинда бошед, худо нигаҳбон.